ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, хабари деринтизор барои мухлисони тоҷик, махсусан мухлисони Самандар Муродов. Самандар Муродов баъди танаффуси тӯлонӣ ба муҳорибаҳо баргашт ва акнун муҳорибаи навбатии худро аллакай шаби 14 ба 15 август мегузаронад. Акнун Самандар Муродов бо рекорди 11-0 дар муҳориба зидди Кристиан Тернер бо рекорди 10-3 дар турнири Кейҷ Фури 159 вомехӯрад. Аз аввал рақиби Тернер бояд ки Тайлер Гримстил мешуд, лекин ӯ аз муҳориба даст кашид ва Самандар ин муҳорибаро қабул карда ба ҷои ӯ мебарояд. Чӣ гуна ки фаҳмидед дӯстон, Самандар ин муҳорибаро дар муддати кӯтоҳ қабул кард. Барои ҳамин биёед дастгирии худро ба ӯ нишон медиҳем. Ногуфта намонад ки Самандар Муродов охирон муҳорибаи худро расо 2 сол пеш моҳи августи соли 2024 гузаронида буд ва акнун баъд аз 2 сол ӯ боз ба октагон бармегардад. Ҳозир бошад каме маълумот оиди рақиб. Кристиан Тернер ҷангвари амрикоӣ 24-сола бо рекорди 10 ғалаба ва 3 бохт. Ғалабаҳо: 5 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 2 ғалаба бо тариқи усул ва 3 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Аз бохтҳо бошад 1 бохт бо тариқи нокаут, 1 бохт бо тариқи усул ва 1 бохти дигар бо қарори доваро. Охирон муҳорибаи худро Тернер моҳи марти ҳамин сол дар турнири Энтони Петтис FC22 зидди Ҷайлин Фуллер гузаронида дар якум раунд бо тариқи нокаут шикаст хӯрдааст. Акнун Кристиан Тернерро аллакай шаби 14 ба 15 август муҳориба зидди ҷангвари бебохти тоҷик Самандар Муродов интизор аст. Ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо. Доруҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани доруҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. Довталаб барои камарбанди вазни нимёнаи UFC Иен Гери гуфт ки рақибони ӯ аз рақибони Ислам Махачев дида вазнинтар буданд. Агар шумо 5 рақиби охирони ман ва Махачевро назар кунед, ман фикр мекунам ки ягон баҳс намемонад ки рақибони ман вазнинтар буданд. Ба рақибони ман назар кунед: Билол Муҳаммад, Шавқат Раҳмонов, Карлос Пратес, Майкл Пейҷ. Ин 4 ҷангвари хеле макор ва рақибони вазнинанд. Илова бар ин ҳамаи онҳо аз Ислам дида калонтар ва қадди баландтар доранд. Рақибони Ислам Ҷек Дела Маддалена, Дастин Порие, Александр Волкановский. Волк ва Парьер легендаи ин варзишанд. Ман онҳоро эҳтиром мекунам, лекин ман фикр мекунам ки онҳо ба монанди рақибони ман хатарнок набуданд, гуфтааст Гери. Ана рақиби Иен Гери чемпион Ислам Махачев бошад боварӣ дорад ки Гериро ягон кас дастгирӣ намекунад ва ҳама мухлисон дар ин муҳориба ӯро дастгирӣ мекунанд. Гери аз худ одами бад сохта истодааст. Кӯшиш карда истодааст ки интервюи бисёр диҳад ва суханҳои нохуб гуфта истодааст. Лекин ман медонам ки ӯ одами хоксор аст. Ҳама чизҳое ки ӯ ба даст овардааст ман эҳтиром мекунам, малакаҳо ва таҷрибаи ӯро. Дар ин вазн довталабон бисёранд, ба ҳамин хотир ман бояд ки бо таваҷҷӯҳ бошам. Ман кӯшиш мекунам ки аз пушти ӯ давида ӯро қапида ба замин афтонам. Ҳама нақшаи ҷангӣ маро медонанд ва ман боз аз рӯи ин нақша кор мекунам. фикр мекунам ки тамошобинон маро дастгирӣ мекунанд, чунки ягон кас рақиби маро дӯст намедорад. Мо ӯро боз ҳам хоксортар мекунем, маҷбур мекунем ки бо эҳтиром бошад, гуфтааст чемпион. Ногуфта намонад ки муҳорибаи унвонӣ байни Ислам Махачев ва Иен Гери аллакай шаби ҳамин шанбе ба якшанбе дар турнири калони UFC 330 мегузарад ва муҳорибаи асосии турнир мешавад. Лекин дар пеш мо шуморо медиа конференсия, пресс-конференсия, муҳорибаи рӯбарӯ, маросими вазнкашӣ интизор аст ва баъд худи муҳориба. Дӯстон, худи шумо дар ин муҳориба киро тарафдорӣ мекунед? Ислам Махачевро ё Иен Гериро? Ҷавобҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.